Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар як шуморо ба хайру шодӣ мегӯям ва якчанд мошинои беҳтарин аз сёмка кардагиам ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Фақат дастгиёро фаромӯш намекунем, албатта ки дар навор яктаи лайка бигзорен. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, дар канал обуна шавен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошед, худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Assalomu alaykum barodarjonon ki baz safedchavi pust ya'ni pes megan tanqisi megacha mana barodarjonon mo baroy shuma ro ovardem e'lon mekunем mana metone dastras kire baroy safedchavi pust pigmento tabletka va maz inchunin baroy kasaliҳои писарӣ аз маз собун барои ревматизм буғумдар mana намуdo аста инчунин барои угри доначав наракҳои рӯя гум кардан аджими рӯя гум кардан ҷинҷ мезанад ки барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. номеро дар поёни видео. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед борҳои хиратонро аз Россия ба Тоҷикистон равон кунед ё ин ки аз Тоҷикистон ба Россия равон кунед, мо ба шумо тавсия метавонем ки аз ширкати Акаи Беруз истифода баред. Акаи Беруз 24 соат дар хизмати муҳоҷиро аст ва зиёда аз чанд сол мешавад ки ба ҳамин кор машғул аст. борҳои шуморо ба ҷои гуфтагиатон оварда мерасонад бо нархи арзон. номерош дар рӯи экран аст. ҳатман аз номи канали Автолайф ҳамсӯҳбат шавед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Мерседесҳои кузовҳои 204 бародаро соли 2008 вагони аби мотораш сеай бензин то свечам қайхтон дидистен металлик свеча пакет алёфа кардаду Yükam doğran. چند اسمه یک همانکش؟ با مومیلا دورانه؟ خب 150,000 سومونی نمره اکر همه منو زنگ بزنیم دو برای شما رو بیشتر معلومات میکنم. نمرش 101-18-18-18 زنگ بزنیم دو برای شما رو بیشتر معلومات میکنم. دو مومیلانی دوران هیو تا کمی بالدارو کمری 4-5 کردیم سالش 2014 معلومات تماشا میکنیم. تغییرات بکرد این دیگر تغییراتش هست. سلام شاید بینیم 156,000 پرابیگ دوره автомат коробкаш салонсия обогрев доро старсто бо компютер климат контрол چند میگیره؟ 240 تانه بو مومیلا دوران امریکایی این شماش باید؟ کدام سالایش؟ اینا چند سوسته کیمری دارم؟ چند تا؟ 155 سالش 11 ابیون دونی امریکایی هم رادیو ایشون دارین است автомат коробкаш монитор кондиционер лукам дора номерош 982-18-18 там мезанем бағои шуморо бештар маълумот мекунам. اینجا دیکار که این بهتر نمیشه. Mercedes C-ка бародаро наваннаҳам солай ҳолати хуби хубаш тамошо кунед. объёмиш чанд айра? объёми 4 қатъя.
састани хуби-хубиш тамошо кунед ки ҳасаби як мақбул бишан. номер як кара мемонам занг мизанем. ҳолаташ хубай. 4 та балонаш навай. ҳозир як салонашам мегирам. салонашон юра. салонашон баъзе бай кӯжни салонам. салон кӯжния. коробкаш автоматай. консервишам яхай 286,000 пробег дура. чхоло ҳам ҳамаш нава. салонша тамошо кунед. нарша 75,000 мега бардора. сани хуш. ӯзи агай пешам мегиримш. بگرده اردو 93 880 05 94 номер ака 93 599 93 12 935 99 12 93 880 05 94 сечка ҳолати хубаш тамошо кунед. объёми 2,4 қатъия. бензини холи газ айдаги нест. 210,000 пробег дора. مرسدس зайчик бардоро солуш 98 зуфои 210 марама тамошо мекунем. عبدالله 4 تا балонаш нав. салон шаҳр салон шаҳр тамошо кунем. механик коробкаш خب 245,000 пробег дора. механик 14 электропакет кондиционер. خب моторуш дай. газ бензина ё? газ ам дора? чанд смака нархаш? 45,000 бо савдо мешавад. кондиционер кор мекунад. номери телефон табгӯ акамоне 904 904 00 00 38 00 3800 занг мезанед якав барои шуморо бештар маълумот меҳтад хайдор бошем бо муомилаи хубани дора. мерседес Е-класс бардоро 2011 солае. объёми 3 қатъи автомат д плюс ай. кондиционерш кор мекунад. багреф сидени автопилот тамоми навартош кор мекунад бардоро. датчики ҳамаш қоидави ай. ӯзи ҳам аҷоша камера мекунем тамошо кунем. касои як махфул мешан номер як кара мемонам занг зайн бо қайтон муомилат ба мекунад. 4 та балонаш навай. ӯзи як салоншам мегирам. даро электрон. коробкаш автомат. ҳамон навартош кор мекунад. кондиционершам яхай. лукам дора. ӯзи як қафо мегиримш. ира нақша чанд мегӯяд ака? вай вай. Е нақша чанд гуфти равҷи? нақш 210,000 сомон. тамошо кунем бардоро ҳолаташ хубай.
O'z nomra yakar ay pesh meronum zang zanin. Nomra yakar 927 05 0080. Касоде ки мақбул мешава ба ордаро занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета ҳолаташ беҳтарин аст. ҳамон навортош кор мекунад, консервишам яхай лукам дора. оз яке қафо мегирмаш.